ҳодисаҳои санаи 25 ва 28 ноябри соли 2021-ро сахт маҳкум карда, мавқеи садододаи раисони шаҳр ноҳияҳои Дарвоз, Ванҷ, Шуғнон, Рӯшонро пурра пуштибонӣ менамоям. Хусусан ба майдон рехтани ҷинояткорон дар назди бинои ҳукумат ва расонидани осеби ҷисмонӣ ба раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ ва захмӣ намудани кормандони ниҳодҳои давлатӣ хело ҳам нигаронкунанда ҳаст. Як нигоҳи сатҳӣ ба вазъияти вилоят кофист то ошкор намоем, ки дар муддати 30 соли охир сокинони шаҳри Хорух дар гарави 4-5 ҷинояткори мусаллаҳ қарор доранд ва ҳар гоҳи ба панҷаи қонун ва ҷавобгарӣ кашидани онҳо нооромӣ оғоз мегардад ва митингу тазоҳурот ташкил мегардад. ҳодисаи чанд рӯзи охир баёнгари он ҳастанд, ки дар ҳақиқат ин ҷинояткорон барои ҷомеа хатарофар ҳаст. мо гурӯҳи вакилони халқи ноҳияи Ишкошим бо дарки масъулияти том бори дигар ҳодисаву рӯхдодҳои охири ноябрро маҳкум менамоем ва ба хулосаи дастаҷамонае расидем, ки ҷинояткор ҳатман бояд дар назди қонун ҷавоб гӯянд. сониян ба ҷавонон гуфтанӣ ҳастем, ки роҳи интихоб намудаи гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорух ва ҷонибдоронашон нодуруст буда, сӯистифода аз боварӣ ва эътиқоди мардум аст. ҳозирини гиромӣ, мо хуб дар хотир дорем, ки сабабҳои ҳасосии ҳодисаҳои солҳои 90 асри 20 кӣ буданд, чӣ тавр мардумро ба гурӯҳҳо, маҳалҳо қисмат тақсим намуданд ва ба майдонҳо оварданд. иштирокчиёни гиромӣ, мо намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳияи Ишкошим ба иттилои шумо мерасонем, ки сокинони ноҳия ҳеҷ умумияте бо ин ҷинояткорон надоранд ва зери чатри озодӣ ва давлати боэътибор дар гулгулшукуфоии Тоҷикистони азиз ва пешбурди дастовардҳои давлатдории муосири тоҷик бештар саҳми арзанда хоҳанд гузошт. роҳи мо ва ҷинояткорон ҷудо ҳаст. имрӯз ман бо боварӣ комил гуфта метавонам, ки гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ дар ноҳияи Ишкошим мавҷуд нестанд. бале буданд саркардагони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ аз қабили Нозимхонов, Маҷнун ва Одинабек, ки аз тарафи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ба ҷавобгарӣ кашида шуданд ва ҳоло аз кирдорҳои худ хело ҳам пушаймон ҳастанд. ҳамин тариқ дар сурати идомаи бетартибиҳову митингбозиҳои беъмаънӣ, ки хилофи манфиати умумии мардум мебошад, қарори дахлдорро қабул хоҳем кард.